ассалому алайкум бонувон ва модарони азиз. мо 50,000 сомонӣ бонус гирифтем. акнун навбати шумо. хоҳед ки шумо ҳамкорӣ кунед, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. дар бораи кор ба шумо маълумоти пурра дода мешавад ва гарантӣ дода мешавад. чунки мо 20 нафари дигарро ба кор ҷалб кардани ҳастем. метавонед шумо яке аз онҳо бошед ва дар давоми 1 сол ба муваффақият рафта расед. имрӯз ҳам барои шумо материалҳои дубайскиро нишон медиҳем. хотиррасон мекунед ки ҳамиам римянкай арзонишон касе ки сум дошта бошад, бисёр пул дошта бошед, гирифта захира кунед. чибаки уже оста оста қимат шиданаш мумкин аст, барое ки одамое ки распродажа кардан уже тамом кардан ҳамаи борошона. ина мо ба шумо мепартоем паплинои фасон фасони якм сорти дубайскира ки ҳамио полина 150 сомон будан, ҳозир 90 сом оптом, дона 100 сомонӣ. марҳамат шумо бибинед чизои маъқултона скриншот карда мепартоем. мо шумо да доставка мекунем. доставка ҳам дохили тоҷикистон ва ҳам шаҳрҳои тамоми шаҳрҳои россия ҳаст. доставка тариқи почтаҳай бо ҳаст самолет қати бо мошино кати кадом ҷое ки самолет намепаранд. марҳамат бинен ҳамаи маркош пака ҳозир ҳастанд, глои новинка ҳастанд. ина марҳамат бибинед. ин чизое ки ҳозир шумо дидестен 90 сомонӣ оптом, дона 100 сомонӣ. марҳамат ин барои чи ман шумо да арзон кардистам ки ин хел цено ҳам шумо гирифта соҳиби ҳамин чизо шавед. сангошон хамелёни тоза якм сорт. ман ягон санги пластмас мобайншон да намемонам. барои ҳам дили пир қати шумо метавонед ки глои новинкара фақат скриншот кунед, партоен, скриншот кунед, партоен. ина марҳамат ҳозир чизе ки шумо дидестед сангошон хамелёни тозаҳай. баъд глои новинкаан. ҳозир мо шумо да тез нишон медиҳем. шумо фақат як скриншот мекунед, тамом дигар. скриншот мекунед, мепартоед, тамом. инаи якташ ҳозир ки шумо дидестед ё ҳамаш новинкаан. новинка. ина бинед, агар маро сангош бигем, сангош тозаҳан. агар дар видео натова, ман шумо да ҳамаша нишон медиҳам. тозаи санги тозаҳай, пластмас обши дроншда нест. марҳамат бинед ҳаматон чизое ки шумо да нишон додистем гарантия доранд. гарантӣ доранд ки материал дубайский якм сорта. фақат шумо глои маъқултона аҳамият медиҳед. ин чиза бисёр заказ кардем. ин чизам омад. ин чизам ҳаст. ҳамин ман намедонам шумо дақиқа беҳад маъқулай. ҳамин чизам агар ай пештар шумо да нишон медиҳам. ин гулдоршам ҳаста. ин гули адраси мегам, адраси. гули адраси. марҳамат. бинед чандта гулои фасон барои шумо. барои ҳамо шумо вақтона сарф накунед. кадом яке маъқул мешавад, метавонад ки ҳамин номро қати занг бизанад барои доставка шидантон. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.